салом алейкум дӯстони азиз. Мехом ба комментарияҳои маҳз ба комментарияи яке аз коргарои ширкати Faberlic ҷавоб диҳам ва хеле шод ҳастам ки шумо вақти қимати худро дариғ надошта дар бораи ширкати Atomiy мехоҳед маълумотҳои зиёдӣ пайдо кунед. Ин нафар навистааст ки гӯш карпашка Faberlic дар любой ҷо пешрафта ҳаст. Шумо ақаллан як давлат катиам додугирифт надорем. Конференсия намегзаронем, Faberlic моро бинем. Чӣ гуфтанем дӯстои азиз? Ширкати Atomiy дар 94 давлати дунё филиали худша кушодагиаст, яъне ки ҳамкорӣ дорад. Рӯйхати пуррара шумо метавонед дар телеграм-канали мо бинед. Ва нагуфта намонад ки ширкати Atomiy аввал вақте ки дар Корея кушода шуд, якум пешниҳодоша ба давлатҳои Аврупо кард ва Америка даромад. Бозори Америка хеле мушкилат даромадан ва бозори Аврупо даромад ва баъдан ба Россия омаду инак чанд соли охир дар Осиёи Миёна уже харидорои худша дорад. Барои ҳамин дӯсти азиз, бо ягон савол оиди ширкати Atomiy дошта бошед, бинависед. Мо беҳад шод мешавем ки шумо таваҷҷӯҳ мекунед ба ин ширкат.